салом алейкум бинандаои азиз. Видеои мазкур барои он нафароне ки дар худи ҳозир дар Москва қарор доранд, муҳоҷири меҳнатӣ ҳастанд ва кор ва фаъолият мекунанд. Агар шумо дар Федератсияи Россия зиёда аз 9 моҳ буду бош карда истодаед, кор ва фаъолият мекунед ва дар ҳоли ҳозир регистратсиятон дар Москва ҳаст, шумо ҳуқуқ доред ки санаи 1, 2, 3 ва 6 феврал ҳуҷҷатҳои худро ба маркази муҳоҷирати Сахарова, яъне ММЦ Сахарова, барои гирифтани РВП ба тариқи квота ҳуҷҷатҳоятонро пешниҳод кунед. Кадом ҳуҷҷатҳоро шумо бояд омода кунед? Дар аввал ин паспорти хориҷиятон бо тарҷума ва тасдиқи нотариалияш, мигратсиони карточкатон, регистратсия ки дар Москва ҳастед ва нусхаи саҳифаи аз паспорти тоҷикиятон ё ки ҳамон ID карточкаи тоҷикиятон ки маҳалли зисти доимии шуморо дар Тоҷикистон тасдиқ мекунад, яъне пропискаи доимии шумо дар Тоҷикистон дар он ҷо нишон дода шудааст. Ва ҳамчунин анкета заявление барои гирифтани РВП ба тариқи квота. Ин ҳадди аққали ҳуҷҷатҳо аст, яъне ин талаботи минималӣ барои супоридани ҳуҷҷатҳо ба тариқи квота барои гирифтани РВП ҳисоб карда мешавад. ҳамчунин агар шумо маълумоти олӣ дошта бошед, метавонед ки нусха аз дипломатонро ба бастаи ҳуҷҷатҳо ҳамроҳ кунед. Агар ба тариқи расмӣ кор ва фаъолият карда истода бошед, метавонед ки маълумотнома аз ҷои кор ва дигар ҳуҷҷатҳои лозимаро пешниҳод кунед. баъд аз оне ки ҳуҷҷатҳоро ки ҷамъоварӣ кардед ва бастаи ҳуҷҷатҳоятон омода шуд, шумо бояд ҳамин рӯзи 1, 2, 3 ё 6 феврал ба мигратсиони центри Сахарова равед, дар входи 3 талон гиред, навбататонро интизор шавед, навбататон ки расид, ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед. Инспекторе ки қабул мекунад, як бор аз назар мегузаронаду ва ба шумо справка медиҳад. бо ҳамин ҳуҷҷатҳои шумо супорида ҳисоб мешавад. Яъне шумо дигар ягон хел марҳилаҳоро намегузаред, медицинский осмотр, собеседование ё дигар марҳилаҳои тасдиқкунандаро намегузаред. шумо фақат рафта ҳуҷҷат пешниҳод мекунед ва справка мегиред. ин справка тасдиқкунандаи оне ҳаст ки ММЦ Сахарова ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани РВП ба тариқи квота қабул кардааст. Ту халос, яъне ин справка дигар ягон қувваи қонунӣ надорад, яъне ин ба ҷои регистратсия ё ки ба ҷои дигар ҳуҷҷат шуда наметавонад. Танҳо тасдиқ мекунад ки ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани РВП ба тариқи квота гирифтагӣ ҳаст. Тамом. Супоридани ин ҳуҷҷатҳо тамоман бепул ҳаст, яъне бастаи ҳуҷҷатҳоро ки бурда ба ММЦ Сахарова ки супоридед, ба кормандони Сахарова ё ки ба худи Сахарова ягон рубл пардохт кардан лозим нест. баъд аз оне ки рӯзҳои қабули ҳуҷҷатҳо барои РВП ба тариқи квота ба анҷом мерасанд, комиссияи дахлдор тамоми бастаҳои ҳуҷҷатҳоро аз назар мегузаронад ва давталабони муносибро интихоб мекунад ва онҳо хабар медиҳанд ки дубора ба Сахарова биёянд. дар ин маврид ҳамон нафароне ки ғолиби квота шудагӣ ҳастанд, баъдан омада боҷҳои давлатӣ ва медицинскии осмотрро мегузаранду соҳиби РВП мешаванд. бинандаои азиз, ин буд маълумоти мухтасар доир ба санаи қабули ҳуҷҷатҳо барои гирифтани РВП ба тариқи квота дар моҳи феврали 2023 сол. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.